кӯҳсор дар деҳаи Боғиён. Сои Қуръон будааст. Ин тараф тангӣ, аз тангӣ боло баъд мерафтагед границаи Ӯзбекистон. Кӯпаланги дароз? Валанги дароз будааст, валанг. Дар балангӯ ҷав коридем, ҷав. Ҷав аст, дӯстои азиз. Инҷо бо қади со хелеҳо баланд. Ассалому алайкум, хешо. Ино медонедон? Чӣ гап мекунед? Мо ҷурғота намехӯрем. Дошт намешад. Ин меҳмон куҷо? Пурекам, пурекам. Мо Мазори Шариф. Артизинкан. Бигӯ саркон бари хуб бачи. Пурекам. Мо вақтамон кам холиҷон. Борка мердан табрука. Ино инҷа ин буро як бор баландӣ ҳамвори хабарос мекунам бура. Пурайтани ки якум якум ҷурғот кишам худтон бар. О, ана ҷурғот бери. Инҷа овулҷо аст, дӯстои азиз. Мо ҳаминҷо омадем ки як коса як коса ҳамин ҷурғоти топ тозаи кӯҳистон нӯшиҷон кунем. Баъд худо хоҳад ба майда майда бумерем. Баъд ана бо дигар кору дигар боро. Барача о барача хона? А. Хонедӣ? Дӯстони азиз, мехоҳам хотиррасон карда бошам, ки каналҳое ки ба монанди канали мо барои муаррифӣ кардани диёри худамон Тоҷикистони азиз саҳм мегузоранд, Артуҷ Mountains мебошад. Ваъда карданд, ки ҳатман аз ҳамун кӯҳсори Артуҷ, аз табиатҳои зебои Артуҷ ба навор гирифтаву дар канали худашон мегузоранд. Ва инчунин канали Деҳотӣ бача аз деҳаи Фароб ва як канали бародари азиз Ҳама тарафа теҷе аз тамоми тарафи Тоҷикистон мехоҳанд навор гирифта бошанд. Ҳама тарафа теҷе аз ноҳияи Айнӣ ҳастанд. Мехоҳам ки дастгирияшон кунед ҳамин каналҳоро. Ва як канали дигар, ки ҳамин наворҳои моро бо забонҳои хориҷӣ пешкаши ҷаҳониён ва шумоёни азиз мегардонанд, канали My Travel мебошад. Ҳатман дароед, тамошо кунед, ҳаловат баред. Ё бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Рез бихонем шер модар. Инҷа капи акои Носир будааст. Баракаи обар, раҳматҳои калон ако, ки ҳамин сарпаноҳ кардед. Мо як дам мегирем, ҳамту як нафас рост мекунем. Баракаи обед, молу ҳолотон худо баракат диҳад. Мана ин як падару писар аз канали Ворисони лоиқ омаданд, ки мо дар ҳамин кӯҳистони баланд як суруд мехонем. Ана ку суруди чӣ мехонда бошанд? Чӣ мехонед? Капа форида. Ҳалок шудем, монда шудем, бовар кунед. Акои Асад, оз дара чӣ гуфтед? Блогери ҳар рӯзи сиём аст. Ҳар рӯзи сиём. Блогери роҳи осон кутиам ҳаста ко? Рӯзи вай гуфтам, ако сиёи худо пунута бисёр азобаш сахт будааст. Э, дарди ову занад ову, бовар кунед. Ман боварӣ дорам, ки оз ҳамин бисёре дилашон гум зад оз ҳамин ҷурғота. Медонеш, қаймоқча доштааст бо. Ма сар кунам? Не, не, камиле мона. Якта якта бо ду. Дар хонаи худашон ҷурғот монем. Бас, бас. Бас, бас баред. Юсуфҷон, шуд, раҳмати калон. Юсуфҷон, я бо инҷа бед. Неми, раҳмат шумо бахаме. Мала, ҳазор раҳмат баред. Кам нашавад, илоҳи барака ёбед. Мала, мо монда шудагӣ будем, бовар кунед, ин ҷурғота. Як гап гум аст ку. Сен ман гум. Чӣ гӯед? Хел ҷурғот дар ягон ҷо ёфта намешавад. Ҳар куҷо ҳар хел фарқ мекунад ба худо. Шумо бовар доред ҳамин чиз бе не? Ман 100% бовар дорам. Ҳамин ҳисоби гулу гиёҳҳо 100%. Ҳозир ман ҳамин молаку он тарафи адир гузоред, ҷурғоташ дига мешавад мисол. Фарқ мекунад. Фарқ мекунад. Юсуфҷон, мо он камерачи дия, худо хоҳад калон шудед, тӯятон шуд ку. Рақамҳои мо ба занг занед. Ҳоли ман дар тагои вай рақамо метиҳам тона. Занг мезанед, мо тӯятон хизмат мекунем, майла? Саломат бошед, кам нашавед, барака ёбед илоҳӣ. Камерачи гуфта ҳофизам. Ана гуфтагӣ борем, ҳофизам ҳаминҷа, ҳамин тӯятон ҳаминҷа омаду мегузаронем, худо хоҳад. Типи кӯҳ бемонҷа. Не, Юсуфҷон, вообще мона зиёфат кардан ки. Охир ба сар ояд, бандагӣ дар кор. Юсуфҷон, як ҷаҳон ташаккур, майла. Ба худо ман миннатдор, бовар кунед, ана барака ёбед, ина бинед, ина бинед, ина бинед. Э, ман боварӣ дорам, ки гум задост. Ин вай. Ай, бай, бай, акои Асад неки роҳаша медонистем, ина бинед. Озими кишат, то кишидагиша равған хӯрем. Ай, бай, бай. Ба худо беҳтарин. Акои Носир, шояд шумо дар паси кадро мо мебинед, Худо ҳамин овулу қувватанатон баракат диҳад. Ба Худо ман хурсанд. Ман медонед, ман як одами сергапуне ки бо 1000 бори дигар гӯям, ман фикр мекунам камӣ мекунад, барое ки ҳар кас дар хонааш одама раҳ наметиҳад дар саҳро. Ҳамин аст ё не? Ҳар кас ин корро намекунад. Як ҷаҳон ташаккур, раҳматҳои калон. Ҳафт пуштатон ҷош ҷаннат шавад Худо. Не. Шумо ки Худо баракати манам диҳад, ман камера мо барашон. Шумо камери кушед. Қаймоқ рӯи соғ бигирам, а? Ин чӣ? Қаймоқ нома. Шуд холаҷон, моне ихтир аҳад вай накунед, аз сари худ наравонед ин. Бо таҳрик рафтанаш азоб диҳ охир. Бо ҳар ҳафта набин ба якӣ. Ман аз бетон кани. Ина бинед, ина бинед. Аз Худо. Ман боварӣ дорам ки дили мардум гум зада медонед. Дили худам гум зада. Та ҳамин чиз сода гӯедан? Ай бай бай. Бовар кунед, ами хел рова ин худи як коса, як коса йогурт борем. Йогурт чӣ не? Хӯритон ош шавад. Раҳматои калон хола. Ина йогурт ба баробар накунед. Ба Худо нағз накардам неки, а? Вола гирифтам. Вола гирифтам. Гирифтам. Юсуфҷон, бед шумоям шинед баре? Бед шинед кимо? Бедам. Бед. Не. Раҳматои калон даретон раҳмат гӯед майла. Мо занг задем, телефоншон нагирифт. Корти кишо ина инҷи тима. Бо бро. Бро. Бо бро. Гирифтам, Ахмедҷон. Намекушам не. Инҷора. Гирифтам. Гирифтам. Дидед бо як бакалашки дигар сабой додан. Бояд худатон дастон ки дар мезанед. Наздик кунед. Боле сӯхтча. Ана дашту дамани моғиён. Ин ҳамун ҷавоша моғиён меавай? Куҷо авай? Номаш чӣ? Унҷа бая. Ҳамунҷо сорми? Не, инҷа ӯ то сай намоянги сор. Хирай сорум, инҷиш дашти чакка ҳам ҷои гонкаю. Значит, ман ҳамун пишпишти ҳамун сурхако вай мерадан рай фароб. Сору фароб. Хоб намоён не инҷа? Не, не, ҳоли пиш вай 30 километр. 30 километр. Якта дута бошад майла. Ин ман инҷа кадом гузар ман инҷа ако? Площадка. Не пешон не гузари чӣ бин инҷа? Майдонча ҳам инҷа? Майдонча моға нашина. Оби борӣ куҷо буд? Ӯ пиштин ба. Чӣ? Об борӣ? Об борӣ пиштин. Он намоёни он тараф куҷо? Сорди, ҳам намоёни Не, не, адир не. Ман инҷа фони о, ман ин баёс ку мана нуги қирба гӯем. Ин фони о. Шумо ҳамунҷа хонатон? Хонатон идосад меамҷа? Моғиён бо ин тактар. Не, не, ако як Заминотон бо ана мана анчи будааст, ҳа? Боли мена бо. Замин. Ҳамин рабу фрейм кардам? Ҳамин рабу фрейм дар кор ҳамин боло бурем сал диге ме. Мана кура. Ман ҳамин ра як мишел. Гашта унҷа фрейм да. Азиз, тавре ки мо огоҳӣ ёфтем, ин бурс дар 50 сол 1 метр қад дароз мекардааст. Хо нохо шумо бовар надоред, не ки ана ҳамин нона ҳозирак ҳамин Парвиз ҳаминҷа бо ҳамин сеткаи ғалтида ёфтанд аз сари роҳ, кадом овулфуро ахар ғалтида мондагӣ. Дидед, агар як бурда нон ба каси дигар тақдир кунад, ҳарчанд ки ҳаракат мекунед, ба ҳамон одами мехоста тақдир намекунад. Ки ин чиз ба чӣ умеду орзуҳо пухта шудагӣ буд, ки куҷо фирсонанд ё ин ки куҷо тақдим кунанд. Мана Парвиз ба тақдир карда будааст. Медонед, сумка мемонем. Ҳамон ҳар касе ки дӯстои азиз, шояд шумо бисёр одам тамошо мекунад, ҳамин чизро поделиться кунед. Ҳар кас ки ҳамин соҳиби ном бошад, бигзор дар зери комментария нависад, ки мо худро дурӯғгӯ ҳисоб накунем. Кисе ки агар соҳиби ном бошад, соҳиби ном ба аксия 20 сомон дар ҳисоби Эгамов. Ва охи эхем ба ҳама ман мегӯяд я. Ҳама мегӯяд нон соҳиби ном ман, просто нависад. Ҳамана шӯхӣ кардам дия. Шӯхӣ барвақт кунед намешавад. Дилатон гум мезанад, худ ба худ. Читоре ки шумо шоҳиди он гаштед, мо аз худи ҳамон қуллаҳои баланд боз гаштем, боз инҷо омдем. Ана ҳамин сафари кӯчаки моро яке аз сокинони анами деҳа амаки Мустафоқул моро бениҳоят сахт дастгирӣ карданд бо фарзанди азизашон, домодашон аки Азаматҷон. Бовар кунед, анамин хизматҳоро бисёриҳо нодида мегиранд. Ин сухан дар он бора намеравад, ки ман дар рӯбарӯи инҳо нишастан ҳамин гапҳоро мегӯям. Дар бисёри сафарҳое ки мо мекунем, асосан ҳамроҳ, ҳамсафар, як мизбон гӯем, проблеми асосӣ мегардад. Ана ҳамин проблеми асосии барномаи имрӯзаи моро ана ҳамин ду марди шариф ҳал карда доданд. Як ҷаҳон ташаккур ҳаме ки Мустафоқул, мо аз шумо аз замин то ба осмон хизматҳои худ розӣ шавед. Не, бовар ҳазорон бародар ман он хизмат накардагӣ. Аз ҷои шумо ин кас сахт хизмата ман азамат кардан фарзандам гӯё. Бовар кунед, сахт хизмат. Як ҷаҳон ташаккур, як ҷаҳон ташаккурҳо мехонам. Ман мехостам, акои Асадҷон, дар ҳамино як хизмат мекардед, як суруд мехондед. Бигзор ҳам дар канали шумо равад, ҳам дар канали мо равад. Ногуфта намонад, ки Асадҷон Ботурзода ва Сармаҷон Асадзода ҳастанд, падару писар, имрӯз ҳамроҳи мо ҳастанд. Намедонам, ман мехостам, акои Асад, аз шумо пурсида бошам, ки чӣ нуқтаи назар доред, чӣ будааст меҳнати мову чӣ будааст азобу ҷазоби мо? Чанд бор гуфтам. Не, рости гап де. Азобаш сахт будааст. Сахт будааст. Ин чиз меҳнатталаб аст, дӯстони азиз. Тамошо карданаш тамошо кардан осон аст, ин барои фуро. Боз як чизи дигар, ки мо имрӯз дар Моғиён, пагоҳ худо медонад мо ба куҷо сафар мекунем. Ба ҳамин хотир моро дастгиру мададгор бошед, мо ба шумо такя кунем, шумо ба мо такя кунед. Мо ки ҳамватан ҳастем, ин Моғиёнро мо навор гирифтем, инҷо ватани мо ҳам ҳаст. Чун ҳамин бани одам аъзои якдигаранд, ба офариниш як гавҳар аст. Ҳамин вақто ки як узв ба дард мебиёяд, дигар узв ҳам ҳатман дард мекунад. Ба ҳамин хотир шумо ҳам узви аъзои бадани мо ҳастед, ҳамватан ҳастем, ҳамдиёр ҳастем. Моро дастгиру мададгор бошед. Ҳамин худо хоҳад, мо оҳиста оҳиста водии Зарафшон, баъдан мебарем ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон, баъдан боз давомашро умр даст диҳад, Худованд даст диҳад, мебинем. Умуман гапро ба дарозо намекашем. Акои Асадҷон, мана саҳна дар ихтиёри шумо. Раҳмат, нури дида, марҳабат, бародаро, лабои вақт марҳабат. Як ҷаҳон ташаккурам. Саломат бошед, ҳамаҷон. Раҳматои калом. Як ду суруд бихонем, ҳам ки Мустафо Қулман. جوانی با جوانی با جوانی درختی تیری به شاخی قدیره بدیدم با زبانی نوخانه به هر یک رهگذر میگو جوانی با جوانی با جوانی جوانی گرچه در هر کاری خیر است و مثل پند سعدی جاویدانی ولی آن کیست که هرگه نگوید جوانی با جوانی با جوانی. ин шумо инҷо мом бухор оли акун шудагӣ. Худо? Ин бародар. Банка кари будетон? Банка махкам кар будетон? Гири. Ина мина ҳозир ними тобистон дар он суманак ёфтомдан дар моғиён. Суманак. Ҳозир бина аввал бинам суманак ино одамои шӯх диҳанд. Ино инҷо гавзна эҳтиёт мешавад бовар кунед. Одама кам нестанд. Моғиён гавзна эҳтиёт мешавад. Ино ба худо суманак. Суманак, суманак. Я бивой буд. Ин бародар ма куҷо? Ин бародар аз дашти қозӣ. Ин одам аз дашти қозӣ, ин одам мо акока ин одам. Ҳамин худо таъдир кардааст, қадами одам ҳамин рӯз гуфтем рошед мо ҳам як қадам як тамошо мерем. Як рӯз дига би. Ин кад китма дига ҳамроҳ намешан хиёнам. Чиба? Не ма ҳамроҳ шама дига кӯ намебурам. Иро мери? Э, ино мана анҷи ҳамрӯз ҳаво кунам. Мана ҳамин. Биё ман бе асбоб биё мага майли. Омин. Худо кушоиш диҳад, Худо сафаратон бехатар гирад, Худо соғ омагитон саломат равитон, урми дарозу ризқи фароғ тиятона. Худо ҳама вақт хурсандию амонӣ бошад, Худо ҳама вақт суханотон бурро гардад. Ҳам деҳаи Моғон ба любой маҳал марҳабат Худо Худованду нури дида тоҷисар. Худо кушоиши коротон шадам ва. Раҳмат. Фақат ту ёд омадӣ. Ин ҷиби ман як гирӣ. Мо ро ягон хидмат кунӣ? Э, хел набедам.